воқеа аз ҳама муҳиме ки дар соли 2006 ба вуқӯъ пайваст, ин ширкати дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон дар бозиҳои финалии ҷоми осиё буд. дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон тавонист ки дар қатори се дастаи беҳтарини осиё ба бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон рохат гирад. мавзӯи навбатии барномаамон дар ин бора. бори аввал дар таърихи тоҷикистон, осиё ва ҷаҳон бо ҳарфҳои заррин навишта хоҳад шуд ки футболбозони навраси тоҷикистон дар аввалин ширкати худ дар бозиҳои финалии ҷоми осиё дар соли 2006 ба гирифтани ҷойи ифтихории сеюм сазовор шуда ба чемпионати ҷаҳон рохат гирифтанд. барои пешвози қаҳрамонҳо, роҳбарони кумитаи варзиш, федератсияи футбол, падару модарон, футболбозони наврасе ки аз дастоварди ҳаммаслаконашон шоду масрур буданд, бо гулу гулчанбарҳо ҳозир шуданд. ҳама бо қаноатмандии бепоён ба бозингарони чун ситора дурахшида таҳсину офарин мегуфтанд. ҳамин тавр дар бозиҳои финалии ҷоми осиё ин бозингарон дар ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон ширкат варзиданд. дарвозабонҳо миралӣ муродов ва фаррух бердиев, муҳофизатгарон эраҷ раҷабов, ромиз баҳриддинов, фарҳод восиев, исомиддин қурбонов, фурух қодиров ва шероз абдуллоев, нимҳимоятгарон фатҳулло фатҳуллоев, бузургмеҳр юсупов, самад шоҳзуҳуров, музаффар фузайлов, қурбоналӣ собиров, умедҷон шарифов, ҳамлагарон давронҷон тухтасунов, фарҳод тоҳиров, абдуқаюм қарабоев, фирдавс ғафуров ва фурқат мирҳайдаров, мураббиён салоҳиддин ғафуров ва носир ҳамидов, духтурони даста фаррух авезов ва ҳотам тоҳиров, менеҷери даста султон қосимов, мутарҷим давлатманд исломов ва сармураббии даста пӯлод қодиров. мо умеди садсолаи мухлисони футболи тоҷикиё ки то имрӯз боварие надоштанд аз ин наврасоне ки имрӯз бо ғалаба, бо медали биринҷии чемпионати азия, бо рохати ба чемпионати ҷаҳон имрӯз ба сарзамини худ баргаштан ташаккури зиёд мегӯям. дастаи мунтахаби тоҷикистон дар вохӯрии нахустини худ дастаи ироқро бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард. дар ин вохӯрӣ қаҳрамони бозӣ дарвозабони даста миралӣ муродов ба ҳамлагар абдуқаюм қарабоев буданд. қарабоев ниҳоят хуб ду нафар муҳофизатгар дар разди ӯ як нафарро фиреб медиҳад, дуюмро ҳам фиреб медиҳад, имконияти хуб барои голзанӣ, зарба, гол! дақиқаи охири қисми дуюми вохӯрӣ 1-0 тоҷикистон ба сафи пеш мебарояд. офарин намояндаи дастаи бахши қӯрғунтепа абдуқаюм қарабоев дар ин вохӯрӣ тавонист ки ҳисобро кушояд. хеле ки дӯстони гиромӣ шумо мешунавед садои шораёни варзиши арабистон я салом тоҷикистон ва дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳаст. футболбозони дастаи тоҷикистон тавонистанд ки дар дақиқаи охири қисми дуюм ба сафи пеш бароянд ва аллакай дӯстони гиромӣ ҳоло шумо такрори ин голро мебинед ва аллакай довар ҳам нишон медиҳад ки вақти ин вохӯрӣ ба анҷом расид ва дастаи мунтахаби тоҷикистон бо ҳисоби 1-0 бар ҳарифи пурзори худ дастаи ироқ ғолиб омад. мо бо ин ғалаба ҳамаи мухлисони футболи тоҷикистон ва футболбозони навраси дастаи мунтахаби тоҷикистонро табрику муборакбод мегӯем. миралӣ, бозии аввал ва дуюми шуморо ман тавонистам тамошо кунам. аз ҳама кори аз ҳама вазин барои шумо буд ва агар дар ёд дошта бошед бозӣ бо дастаи яман ва дастаи ироқ, шумо то ба стуи дарвоза бархӯрд ва баъдан ба шумо баргашт, шумо тавонистед ки бо китфатон ин тӯро аз дарвоза баред. чӣ гуна буд ин вақт таъссуроти шумо? мо шукр мегӯем барои тренеро ки моро збор гузарондан қайроқон иҷо. ҳай кӯшиши мо ҳамин буд ки барои чемпионат мир буроем, чемпионат мир дар иштирок кунем. дар номи худоҷон мо буромадем иншоалло мебуем, ҳамаш дар бо соҳ саломат иштирок мекунем. хай барои ғалаба мо кӯшиш кардем ки ғалаба кунем, ғалаба кардем. хуб, дастаҳои пурқувват шумо бо онҳо вохӯред 5 ғалаба ва 1 бохт. аз ҳама ҳарифи нохулай барои шумо дар ин бозиҳо мехостам бифаҳмам. мо ҳама нохулай эрон буд, қатар ва фикрам баъд Корея. ҳама қиимтаринаш Корея буд. Корея ҳама пурқувват Корея. шумо ба орзутон расидед, ба ҷоми ҷаҳон баромадед. бо чӣ орзу буд? мехоҳем иншоалло бурем соҳ саломат иштирок кунем, ягон бо ҷои муайян бигирем. ай зуборо бақувват шава, иншоалло ҳамаш мешавад. саломат бошед, раҳмат. дар вохӯрии дуюм футболбозони тоҷик ҳарифи пурқуввати худ
дастаи мунтахаби ҷумҳурии исломии эронро бо ҳисоби 2-1 шикаст дода ба бозии сеюми худ бо дастаи яман ба майдон омаданд. ёдрас бояд шуд ки яман боре дар бозиҳои финалии ҷоми осиё дар ин сину сол унвони чемпиони осиёро ба даст овард. ҳайкал барои зарба задан тайёрӣ мебинад. зарба зада шуд, имконияти ниҳоят хуб ва бубинед дӯстони гироми голи дуюм воридии дарвозаи миралӣ муродов шуд. хуб дар ҳақиқат футболбозони яман ки дар як бозӣ танҳо бо дастаи ироқ мусовӣ бозӣ карданд, аз дастаи эрон бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуданд. ҳоло имконият доранд ки дар ин вохӯрӣ ғалаба кунанд, вале қисми дуюми вохӯрӣ дар пеш аст. ҳоло ин зарбаро мебинем. тӯб ба миралӣ муродов зада баъд ба дохили дарвоза шуд. аз инро шориҳони телевизиони яман ҳоло аз он хурсандӣ мекунанд, ташаккур мегӯянд ба миралӣ муродов ки голро ба дарвоза даст. футболбозони мо ҳоло боз ба ҳуҷум мегузаранд, имконияти хуб барои голзанӣ, як зарбаи дигар ва ниҳоят зарбаи тухтасунов. ва дар ин вақт дӯстони гиромӣ ҳисоб аллакай баробар шуд. Давронҷон Тухтасунов ҳисоби вохӯрии байни дастаҳои яман ва тоҷикистонро баробар кард 2-2. албатта мо афсӯс мекунем, бори дигар ҳоло ин ҳолатро такрор мебинем. афсӯс мекунем ки мо голи аввалро надидем, вале имконият шуд ки голи дуюмро баробари оғоз шудани ин гузориш мо таҳия кунем. ва ҳоло зарбаи Тухтасунов бисёр ҳам олӣ. Давронҷон, ду голи шуморо ба дарвозаи дастаи яман ман тамошо кардам. дигар голҳое ки шумо задед аз паси кадр мундан. гумон мекунам ки тамошобинони мо ин голҳои задаи шуморо бо тамошо мекунанд. асlan беҳтарин гол барои шумо кадом гол аст? аввал голи беҳтарин ман чӣ хеле шумо медонед ба дастаи эрон буд. голи аввалинро дар ҳамин чемпионат ман задам, хеле хурсанд шудам. ҳамин гол барои ман голи аввалин мегӯштам. хуб, шумо яке аз нишонзанҳои беҳтарин шуд, ин тавр ҳаст? не, он чӣ хеле ки мегӯянд, ман 4 тӯб задам, дар командаи Сирия буд, вай 6 тӯб зад, вай 2 та аз ман бисёртар зад. барои шумо чӣ кам расид ки масалан 6 та тӯб задед? чӣ хеле дар ҳамин бозӣ ман моментҳои хуб доштам, истифода набурдам. барои кор каранда кор бо барои моментҳо. хуб, барои шумо муқобили кадом даста бозӣ кардан гӯем шароит беҳтар буд, хубтар буд? чӣ хеле ки мегӯянд, дар он ҷо ягон команда сус набуд, ҳама командаҳо тайёрии хуб дида буданд. ба мо бо ҳамаи командаҳо душвор буд бозӣ кардан. дар он ҷо командаи сус набуд, ба мо ҳамааш душвор буд. шумо хурсанд ҳастед? мо хурсанд. футболбозони дастаи тоҷикистон зарба мезананд. Фарҳод Вусиев як зарбаи ҷаримавӣ. ҳамаи футболбозони дастаи тоҷикистон бо нияти гол задан дар ин бозӣ ғалаба карданд. 5 нафар дар минтақаи ҷазо ҳастанд. Фарҳод Вусиев зарба ба гол. дӯстони гироми дастаи мунтахаби тоҷикистон ба сафи пеш мебарояд. Фарҳод Вусиев голи сеюми дастаи мунтахаби тоҷикистонро ба дарвозаи дастаи яман зад. ва дӯстони гиромӣ бояд гуфт ки дар ин ҷо дарвозабони дастаи гӯем яман он қадар гумон надошт ки тӯб вориди дарвоза мегардад, вале Фарҳод Вусиев бозингири дастаи ЦСКАи шаҳри Душанбе имрӯз вазифаи капитани дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ба ӯҳда дорад, тавонист ки ин дарвозабони дастаи мунтахаби Яман Иброҳим Сайфро дар ғафлат гузорад. шумо ҳарчанд дар хати дифоъ бозӣ кардед, муҳофизатгар, вале бештар ба сои дарвозаи Ироқ зарба задед. ба аз кадом хотир буд? албатта мо ҳамон чизе ки тренер ба мо гуфт, ҳамон чизо мо выполнять кардем, ҳамон задачае ки тренер гуфт. мо вайро дар контратака мехостем хапем ва албатта дар охири дақиқа ин кор ба мо муяссар шуд. мо ин корро ба вай кардем, албатта 1-0 ғалаба кардем ба дастаи Ироқ. хуб, шумо голҳои задаи шуморо мо дидем. голи ба дарвозаи Яман задаатон беҳтар буд ё худ ба дарвозае ки баъдан задед? албатта голи ба дастаи Яман беҳтар буд. Яман беҳтар буд.
шовзуҳуров дар назди тӯб истодааст ва фарҳод восиев. шовзуҳуров зарба мезанад, ниҳоят зарбаи қавӣ, зарбаи хуб ва дарвозабон иброҳим сайф маҳорати олӣ нишон медиҳад. шумо бибинед шовзуҳуров ҳоло мегӯяд ки каме дуртар агар мезад шояд он вақт гол мешуд. боз футболбозони мо ба ҳуҷум мегузаранд, ниҳоят вазъияти хуб ва гол. дӯстони гиромӣ, хеле ки дидед, боз давронҷон тухтасунов тавонист ки голи чоруми дастаи мунтахаби тоҷикистонро ба дарвозаи дастаи яман занад ва шумо ҳоло навакак дӯстони гиромӣ нафаронеро дидед ки духтурони мо Фаррух Авезов, ҳамчунин дар он ҷо дигар намояндагоне ки дар ин бозӣ ширкат доранд, Давлатманд ҳам тарҷумони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳаст, онҳо шод ҳастанд, хурсанд ҳастанд, ҳутам ҳаст дар он ҷо ва дигар нафароне ки дастаи мунтахаби Тоҷикистонро дар он ҷо ҳамроҳӣ мекунанд, имрӯз хурсанд ҳастанд. аз гурӯҳи Б футболбозони мо бо касби 9 имтиёз дар садри ҷадвали мусобиқот мавқеъ гирифтанд ва ба бозии 4 финалӣ роҳхат гирифтанд. хатти ҳимояи даста бо роҳбарии Ромиз Баҳриддинов дар силсилаи ин вохӯриҳо маҳорати олӣ нишон дод. Ромиз, аввалан муборак шад медалҳои биринҷи ҷоми Осиё ки асло дар ёд имон набуд ки мо рӯзе мерасад ки соҳиби ин ҷом мешавем, соҳиби медалҳо мешавем. ташаккури зиёд шуморо табрик мекунам. мо ҳам хеле хурсандем ки шуморо ки дар ин фурудгоҳ ин хел пешвоз гирифтан. хеле ташаккур ба шумо. хуб, ман дидам ки ду бозӣ шуморо тамошо кардам ва дидам ки дастаи мунтахаби мо дар хатти дифоъ бисёр сахт бозӣ кард ва шумо ҳамаи он тоъпҳое ки бо баланд мепариданд баргардондед. чӣ шуд ки бо дастаи Кореяи Халқии Демократӣ ин чиз ба мо муяссар нагардид? бо Корея камтар бозӣ вазбинтар буд. баъд бачаҳо хеле хаста шуда буданд. баъд аз 4 бозӣ вазбин буд. хай насиби мо ҳамин будааст ки ҷои сеюм. хуб, чемпиони ҷаҳон, ҷоми ҷаҳон моро интизор аст. чӣ гуна тайёриҳо бояд бошанд? тайёриҳо бовар кунед ки тайёрии сахт дидан дар кор аст ки бисёр ҳам бақоват аст, чунин ки мо дидем, шоҳиди он будем. дастаи мо ҳам дастаи хуб аст, чунин шумо дидед. албатта ба шумо бовар мехоҳам. дар воситаи нимниҳоӣ ба футболбозони мо муяссар нашуд ки дастаи Кореяи Шимолиро мағлуб кунанд ва ин нигоҳ накарда Тоҷикистон аллакай ба бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон роҳхат гирифта буд. дар вохӯрӣ барои мақоми сеюм бо мунтахаби Сурия футболбозони мо
با میدان آیم سرچشمه شادی هایی فوتبال برایم بقرارم شتابانم و سوی میدان بهترین از بازی هایی فوتبال برایم بیا بیا با میدانی تو آدم کی جوانی بیا بیا با میدانی بهترینی در جهانی بیا بیا با میدانی تو آدم کی جوانی بیا بیا با میدانی بهترینی در جهان گزی میستان گر بهارا شیروزی بارا و سوی میدان روانم با جمعی یارا گشته‌اند عاشق و فوتبال هم پیر و جوان بهترین از بازی هایی فوتبال در جهان بیا بیا با میدانی تو آدم کی جوانی بیا بیا با میدانی بهترینی در جهانی بیا بیا با میدانی تو آدم کی جوانی بیا بیا با میدانی بهترینی در جهان نمایندگان حکومت جمهوری کمیته المپی و فدراسیون فوتبال در جنبسط مسابقه همه را تبریک و مبارکباد گفتند. در جنبسط موسمی سال 2006 فوتبالبازان دسته رگری تداز در 18 واخوری غلبه کرده یک بازی را مساوی انجام داده در 3 واخوری به مغلوبیت دچار شده با کسب 55 امتیاز عنوان چمپیونی تاجیکستان را به دست آوردند. در تاریخ دسته رگری تداز این مرتبه پنجم است. امسال فوتبالبازان این دسته جام تاجیکستان را نیز صاحب شدند. رگری تداز در چمپیونات مملکت به دروازه حریفان از همه بیشتر گل زده است که آن 65 عدد را تشکیل می‌دهد. دسته خیمه شهر دوشنبه که در چمپیونات مملکت بین دسته‌های لیگ اولی باری اول شرکت ورزید به گرفتن مقام دوم افتخاری نایل شد. با فوتبالبازان این دسته برای عنوان چمپیونی را به دست آوردن تنها یک خال نرسید. خیمه در دوام چمپیونات در 17 بازی غلبه کرده 3 واخوری را مساوی انجام داد و در 2 بازی شهادی باخت را چشید. دسته از دروازه خود همگی 15 توپ گذرانیده است که این نشاندهی بهتری میباشد. فوتبالبازان این دسته با مدال‌های نقرگی چمپیونات مملکت سرفراز گردانیده شدند. چمپیون سالی گذشته وخش قرغون‌تپه امسال با گرفتن مقام سوم قناعت حاصل کرد. فوتبالبازان این دسته در سال 2006 در بازی‌های جام پرزیدنت کنفدراسیون فوتبال آسیا اشتراک کرده در جنبست صاحب جای دوم شدند. با آنها مدال‌های برنجی چمپیونات سپرده شد. در موسم فوتبال سال 2006 بازیگران بهترین سال نیز اعلان گردیدند. خورشید محمودوف نیم حمایتگری دسته رگری تداز عضو دسته منتخب جمهوری سال دوم است که با گرفتن عنوان بازیگری بهترین موسم شرفیاب می‌گردد. دروازه‌بان بهترین نماینده دسته وخش قرغون‌تپه و کاپیتان دسته ملی مملکت اسدالدین حبیب‌اللهیف پذیرفته شد. جمالدین اویف چون محافظتگری بهترین
Нӯъмон Ҳакимов чун ҳамлагари беҳтарин муаррифӣ шуданд. дар мавсими соли 2006 ба футболбози дастаи Тоҷиктелеком Фозил Сатторов муваффақ шуд ки ба дарвозаи ҳарифон 20 тӯб зада нишонзани беҳтарини чемпионат гардад. ҳамаи барандагони унвонҳо аз ҷониби Федератсияи футбол ва сарпарастон бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. дар ин радиф роҳбарони Федератсияи футболи Тоҷикистон беҳтарин мураббиёнро низ муайян карданд. Пӯлод Қодиров сармураббии дастаи Мунтахаби Наврасон, Шариф Назаров сармураббии дастаи Мунтахаби Ҷумҳурӣ ва Химаи шаҳри Душанбе ва Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев сармураббии нави дастаи Мунтахаби Тоҷикистон ва Регали Тадаз аз беҳтаринҳо буданд. соли оянда дар қатори дастаҳои лиги олӣ ғолиби чемпионати мамлакат байни дастаҳои лиги якум Энергетик, Гвардия ва Апреловкаи Қайроқум низ ширкат хоҳанд намуд. ба футболбозони ин дастаҳо ҳам медал ва ҷомҳои Федератсияи футбол супорида шуданд. футбол ҳамчунин тӯҳфаҳои худро барои собиқадорони футболи тоҷик тақдим кард. онҳо дар пешрафту ривоҷи футбол дар ҷумҳуриямон саҳми худро мегузоранд. дар ҷараёни маросими ҷамъбастӣ беҳтарин бозигарону мураббиён аз футзал ва дастаҳои футболи кӯдакону наврасон низ эълон шуданд. ҷамъбасти мавсими футбол бо омезиши ҳунарнамоии санъаткорону ҳаваскорон шукӯҳи шаҳомати бештаре пайдо кард. ҳунарнамоии футболбозони навраси Тоҷикистон дар бозиҳои ҷоми Осиё ва рӯхат гирифтани онҳо ба бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон ки аз 205 давлати олам ҳамагӣ 32 даста ин ҳуқуқро пайдо кардааст ба ҷамъомад ҳусни хотима бахшид. голҳои задаи онҳо бо ҳунарнамоияшон то дер аз хотири мухлисон фаромӯш нахоҳад шуд. маросими ҷамъбасти мавсими футбол дар соли 2006 ҳам беҳамто буд.